салом алайкум дӯстон, ман дар ин навор оиди нақшаҳоям барои ояндаи ин канал мегӯям, ки ман ин каналро барои баланд бардоштани рӯҳии одамоне, ки пайваста ба варзиш машғуланд, дар зиндагиашон мақсад гузоштаанд, барои расидан ба мақсадашон мубориза мебаранд ва барои роҳ ба сӯи орзуҳояшон мераванд, барои ин анамин гуна шахсиятҳо сохтаам. дар ин навор аввал мехоҳам барои ҳамагон фаҳмонам, ки инсон дар кадом ҳолат ва дар кадом шарту шароите ки набошад, агар бихоҳад машқ карда метавонад, на ин ки маҳлубои корро ба анҷом, ҳамаи корро яъне ки ба анҷом расонда метавонад ва ӯро ҳеҷ чиз садди роҳ шуда наметавонад. новобаста аз фасли сол, гармию сардӣ, ё дар кор ё дар хона, агар худи инсон дар ҳақиқат дӯстдори ҳамон шуғле бошад ва аз таҳти дил онро бихоҳад, онро иҷро карда метавонад. мехостам ҳаминро бидонед, ки барои чизе ҳоло дер нашудааст. чашмонатон мебинанд, гӯшҳоятон мешунаванд, ӯзҳоятон ҳис мекунанд. пас шумо ҳаматарафа омода ҳастед. танҳо хоҳиш ва рағбат ки худатон лозим асту бас, ки ба сӯи орзуҳоятон раҳсипор шавед. бо шумо будам ман, Нурматов Улуғбек. дар канали мо обуна шавед ва аз наворҳои нав ба нав хабардор шавед.